ҳамдӯрон азиз салом алайкум. 12 октябри соли 2024 мебошад. қарор дорем дар вилояти Хатаи Туркия, давлати Туркия, дар хонаи яке аз шахсони меҳмоннавоз, акаи номашон чӣ? Маҳмед, акаи Маҳмед, ин кас моро дина шаб пешвоз гирифтан бо писарашон. Шаб дар хонашон раҳ додан, ҷой додан, хоб кардем ва саҳар моро ба мо хӯрок дода истодан. ва бинед ки дар хӯроки онҳо чӣ ҳаст. Ҳамааш аз хонаи худаш ҳаст. мегӯяд зайтун 2 намуд, ҳам сабзаш, ҳам сиёҳаш. ва дигаро пеш аз ин ман ҳоли хушомадед нагуфтам. ака Меҳмед, салом алайкум. як ҷаҳон ташаккур. Як ҷаҳон ташаккур барои меҳмондориятон. як ин касам мухлиси гурӯҳи мо буданд. як гӯяд ки салом гӯед ба гурӯҳи мо. Angora salam sevgiler. Arapça. Arapça. Esselamu aleyküm. Selam aleyküm. Angora bak. Aka як ҷаҳон ташаккур. Тоҷикистон меҳмон биед. Tal ile Tacikistan. Tacikistan. İnşallah. ногуфта намонад ки бародари мо Мунавварака як аз шахсони арабидон ҳастанд. тоҷикидону, русидону, ӯзбекидону, туркидон. ман ҳозир ман нафаҳмидам ки арабиам хуб медонистанд. бо ин одамо ба озодӣ арабӣ гап зада иштоданд. бинед ин равғанро худаш истеҳсол мекардааст. асли худаш ҳай тухму ҳаммамона асосан зайтунҳояшон. худо хоҳад мо аз ин зайтунҳо, аз ин дарахтҳо меорем. дар тоҷикистон ҳам хел кунем ки ҳар саҳар халқи мо зайтун хӯрад, чунки ин бисёр меваи фоиданок аст. ҳамдӯрин азиз, анака ман мегузарам ба дарахтҳои зайтуне ки худо хоҳад мо ба шумо мебиёрем. манам хел ино аввал дар парник, баъд дар сатилчаҳо қадамча вай карда шинондаанд. ман ҳамин ҳамаш ниҳолчаҳои зайтунҳо мебошад. худо хоҳад ҳамдӯрон азиз, бо дастгирии шумо мо дар ягон ҷо хорро мешем, дар куҷое равем. агар гурӯҳи ангурвабоғро шинохта истоданд ва манаваяш ҷои мандаринҳояш. аз он мандаринҳо ҳоли навори алоҳида мегирам. ман ба шумо аз он мандаринҳо, апелсинҳо, дигар чизҳо ҳатман мебиёрем ва шумо хонаву даратонро обод мекунед. ҳамдӯрон азиз, як ҷаҳон ташаккур. наворҳои навбатиро интизор шавед.